Хай такина бачо Муин Ғафуров рӯзи сеюм дар Лас-Вегас қатъи инаи менеҷери тоҷик ки бори нахуст бачаи нафари тоҷики дар UFC қатъи представителои UFC суҳбат кардем дар бораи ояндаи бачаҳои боецҳои тоҷики Муҳаммад иншоллоҳ дар солҳои наздик чанд та бародарои бачаҳои спортсмени тоҷика дар UFC контракт мекунад иншоллоҳ. ин Муинҷон якм тоҷик мешавад иншоллоҳ дар UFC. баъд аз ин иншоллоҳ вақте ки Муин роҳа ишон дод, дигаро аз пас омадан мегиранд. бале бале. Имрӯз бо представители UFC суҳбат кардед дар ҳамин бора? имрӯз гап задем қатъи представителои UFC. Агар насиб пресс-конференсия мерем, савол-ҷавоб Муинҷона сурат пуратуша мегиранд ҳамаша. баъд бо давом тайёрӣ ба бой. рӯзи ҳафтум дуборае ки сурат пурату мегӣ Муҳаммадҷон суратша медонад лекин пуратуша ҳоли ҳам нафаҳмидем. омӯхта шидагида. Не гап нест. Муин тайёрӣ чӣ хелае? Алҳамдулиллаҳ. Имрӯз соперник дазал во хурдӣ кадоме сефуза пас каде? Иншаллоҳ худо қуввати тамом кунад. Фақат ай бародаро чӣ мехоҳӣ? Дуо кафӣ. Дар ҳаққи дуо кунанд. Иншаллоҳ. Беҳтарин. Гап нест Муҳаммад, раҳмати калон. Як бори дигар Муинҷон давай удачи муваффақият. Муҳаммадам ҳазор раҳмат ки ҳеҷ гап не. якмин нафаре ки нами омада дар ҳамин рӯзо дар бари мо ростай иншоллоҳ. Саломат бошӣ. Лекин ту чота бӯи UFC-га дисти. Ба фикра чам баъс медурӣ? Тамом дигар хева салом. Ина the best хидиш. The best on the best.